Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Ба мардуми бо шарафи Самарқанди Бостонӣ, ман шуморо ба иди шаҳри хуррам, ободи зебои Самарқанди Бостонӣ табрик мегӯям. Номи ман Лиле аз ҷумҳурии мардуми Чин. Шумо метавонед ҳамара ворис гуфта баред. Ман дар муддати 3 сол дар шаҳри Самарқанд қарор дорам ки дар инҷо кору фаъолият ва забономӯзӣ мекунам. Мардуми Самарқанд мардуми дилгарму меҳмондост, ёрирасон, мардуми дилкушо, саховатманд мебошад. Агар шумо Самарқанд меоед, мефаҳмед ки дар инҷо бо мардуми Самарқанд забон ёфтан осон аст. Самарқанд шаҳре ки таърихи тӯлонӣ ва фарҳанги зебо мебошад. Ин шаҳр дили ҳазорҳои меҳмони хориҷиро ба худ ҷалб карда, дар ҳар як дили меҳмонони хориҷиро маҷнун худ кардааст. Рӯзи шаҳри Самарқандӣ муборак бошад. Ба ҳамаи шумо сиҳат, саломатӣ, хушбахту саомандӣ ва ба ҳар як хонадони шумо, ҳар як хонадони шаҳри мардуми Самарқанд файзу баракат орзу мекунам.